маркази истироҳативу фароғатии сайёҳии кӯли Душанбе калонтарин дар Осиёи марказӣ буда, дар айёми гармоии сол ҳамарӯза баҳри истироҳати бо фароғати сокинону меҳмонони кишвар хизмат мерасонад. салом тамошобинони иззатманд ва ҳамешагии барномаҳои телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ. боз меҳмони хонадони шумост барномаи шаҳри орзуҳо. ёдовар мешавем, ки дар барномаи қаблӣ доид ба имконияту шароити истироҳативу фароғатӣ боғи фарҳангиву фароғатии кӯли ҷавонон гуфта будем. айни ҳол бошад, мо дар даромадгоҳи кӯли Душанбе қарор дорем. азбаски фасли тобистон фасли гармтарини сол ва айёми шиноварӣ мебошад, мо тасмим гирифтем дар ин нашри барнома аз кӯли Душанбе барномаро манзуратон намоем. биёед якҷо мебинем, ки кӯли Душанбе кадом шароиту имкониятро доро мебошад. меравем. санаи 3 августи соли 2019 маркази истироҳативу фароғатии сайёҳии кӯли Душанбе аз навсозӣ гардида, бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. обанбори кӯли Душанбе масоҳати 6,5 гектарро дар бар гирифта, ба он оби софи равон ворид мешавад ва сифати он таҳти назорати доимӣ қарор дорад ва ба ду қисм тақсим шудааст. дар қисмати шимолу шарқии марказ таваққуфгоҳ барои 500 воситаи нақлиёт сохта шуда, роҳравҳои марказ пурра асфалтпӯш гардидаанд. дар гирду атрофи роҳравҳо якчанд навъи дарахтон шинонида шудааст. маркази истироҳативу фароғатии сайёҳии кӯли Душанбе инчунин фазои кушод ва ҳавои тозаву форам дорад. дар ҳамин кӯли Душанбе, яъне дар мавҷи сунъии аттраксионӣ аз синни яъне 5 сола боло то дар ҳамин ҷо шиноварӣ карда метавонанд. аз ҷой барои кӯдакон мо дар аквапарк яъне ки алоҳида ҷой дорем ва онҳо метавонанд дар он ҷо яъне ки озодона шино кунанд. дар қисми шимоли обанбор соли 2022 аттраксиони нави мавҷи сунъӣ сохта ба истифода дода шудааст ва дар қисми ҷануби обанбор бошад, баҳри пешкаш намудани хизматрасониҳои гуногун ба мизоҷону меҳмонон, гӯшаи моҳидорӣ ва катамаран, флейборд ва векборд мавҷуд мебошад. дар қисми шимолии соҳил аттраксиони нави мавҷи сунъӣ ҷой барои обозӣ ки аз қуми махсуси баҳрӣ ки аз шимоли кишвар оварда шудааст рӯйпӯш гардидааст, ба саломатии инсон манфиатовар мебошад. диққати ҳамагонро махсус ан ҳамин гӯша ба худ ҷалб менамояд, чун дар ҳақиқат ин гӯша гӯшаи истироҳатӣ мебошад ва чӣ тавре ки мебинед, дар ин гӯша истироҳаткунандагон хеле зиёд ҳастанд ва ҳар яки онҳо бо як таби болида ва вақти хуш истироҳат намуда истодаанд.
дар қисмати шарқӣ бошад ҷой барои истироҳату фароғати гурӯҳиву оилавӣ бо катҳои алоҳида ташкил карда шуданд ки ҳар кадоме аз онҳо бо ҳуҷра барои ивази либос таъмин гардида дар онҳо имконияти дастрасии мустақим ба соҳили кӯл фароҳам аст. шароит барои мизоҷон бисёр хуб аст. Имсол мо каме барвақттар мавсими тобистонаи шиноваро кушодем. Барои мизоҷон шикаре ки мебинед, мизоҷон имрӯз ба маҷмӯаи мо ташриф оварданд. Маҷмӯаи фароғатии шиноварии кӯли Душанбе якчанд хизматрасонӣ дорад. Ба мизоҷон метавонад мо хизматрасониҳои аквапарк, боғи ҳайвонот, мавҷи сунъӣ, мизоҷон метавонад аз тарабхонаву ошхонаи мо истифода баранд. хизматрасониам дорем. Метавонанд ҳайвончаҳо ё ки катҳо ба иҷора диҳем, метавонанд оилавӣ биёянд истироҳат кунанд. дар ҳудуди маркази истироҳативу фароғатӣ ва сайёҳӣ 3 бинои нав бо санъати меъмории хоса сохта шудааст. бинои якум аз 2 ошиёна иборат буда, дар ошиёнаи якум хазина, мағозаи хӯрокворӣ, мағозаи махсуси фурӯши лавозимоти шиновариву истироҳатӣ, ҳаммом, ҳуҷраҳо барои ивази либос ва утоқҳои кории маъмурият ҷойгир шудаанд. ошиёнаи дуюм аз толори маҷлис ва ҳуҷраҳо барои ивази либос иборат аст. дар саҳни ҳавлӣ 2 фаввораи рақсон бо истифода аз мусиқиҳои ҷаззоб ва тасвирҳои рангоранг қомат афрохта, ҳамзамон шаршара бо истифода аз сангҳои азимҷусса сохта шудааст. ҳангоме ки кас шаршараро тамошо мекунад, рӯҳияш тоза гардида, болидахотир мегардад. инчунин бо диққат тамошо кардан ва гӯш додан ба шаршари об барои ором намудани асаб ва дур кардани ҳар гуна фикрҳои нолозим кӯмак мерасонад. дар қисми ҷануб тарабхона ва қисмати шарқии кӯл бошад, бинои як ошиёна қомат афрохта, дар он тарабхона ва қаҳвахона ҷойгир аст ки бо пешниҳоди таомҳои гуногуни хушмазза дар як вақт имконияти қабули 1000 нафар меҳмонро ҳам дар дохил ва ҳам дар саҳнӣ ҳавлӣ дорад. барои нафароне ки худашон маҳорати пазандагӣ доранд ва мехоҳанд хӯрокро бо дасти худ омода созанд, дар минтақаи истироҳатии оилавӣ дар наздикии кӯл айвончаҳо мавҷуданд, ки аз онҳо метавонанд истифода баранд. мизоҷони мо на фақат мизоҷони мисол аз дарун аст, аз дигар давлатҳо ҳам ҳастанд, махсусан аз давлатҳои Федератсияи Россия, аз Европа ҳам ҳастанд, аз Ҳиндустон, Покистон, аз дигар давлатҳо ҳам мебиёянд. дар як рӯз рӯзҳои корӣ ба мизоҷон то 1000 нафар, рӯзҳои истироҳатӣ бошад то 2-3 нафар ташриф мебаранд. дар маҷмӯъ зиёда аз 100 нафар коргар, махсусан коргарҳои маҳаллӣ ҳаргиз атроф ба кор ҷалб шудагиянд, наҷотдиҳандагон зиёда аз 100 нафар кору фаъолият менамоянд. дигари маркази истироҳативу фароғатӣ ва сайёҳии кӯли Душанберо аквапарк ташкил медиҳад ва чун намунаи муосири беҳамто дар ҳудуди Осиёи марказӣ калонтарин маҳсуб меёбад. дар баробари ин барои истироҳаткунандагон ва дӯстдорони бозиҳои обӣ серфинги сунъӣ дар дохили аквапарк ва дар дохили ҳудуди аттраксиони нави мавҷи сунъӣ парки арғамчинӣ сохта шуда, онҳо метавонанд аз ин хизматрасониҳо истифода баранд.
тамошобинони гиромӣ, дар кӯли Душанбе аквапарк мавҷуд мебошад, ки дорои 14 аттраксиони обӣ мебошад. биёед якҷо мебинем, ки кадом шароитро доро мебошад. меравем. шиноварӣ аз қадим миёни мардуми тоҷик мавқеи хос дошта, гузаштагони мо омӯхтани ин навъи варзишро ба фарзандони худ таълим медоданд. таърих гувоҳ аст, ки аз азал ҳаёти одам ба об алоқамандӣ зич дошт. аз кофтукобҳои археологӣ, адабиёти аз қадим ба мерос монда, нишонаҳои таърихӣ дар болои сангу тахтасангҳо, расмҳои кашидашуда, ки дар онҳо тасвири шиноварон ва обозон нишон дода шудааст, хулоса кардан мумкин аст, ки инсонҳо аз замонҳои қадим бо об сару кор доштанд ва шиновариро хуб метавонистанд. инчунин шиноварӣ ба саломатии инсон фоидаи калон мерасонад ва давои чандин бемориҳои гуногун низ мебошад. аз ин рӯ дар маҷмӯаи мазкур аквапарк сохта шудааст, ки дар он ҳавзи шиноварӣ бо фаввораҳои дорои тасвирҳои гуногун барои калонсолон ва кӯдакон ва дигар таҷҳизоти дилхушии обӣ мавҷуд мебошад. бо ҳамроҳи дӯст ва рафиқонамон ба кӯли Душанбе омадем ба истироҳат. мо бори сеюм аст, ки ба ин кӯл мебиёем. ҷои хуб, боду ҳавошам нағз, барои истироҳат хуб мешавад, ки биёед. мисол хусусан ҳамин волна диққати маро ҷалб кард. ҳавзҳо дорои системаи махсуси поккунии об буда, тавассути насосҳои филтркунанда вазъи санитарии об пурра таъмин мегардад. дар ин парки обӣ зиёда аз 16 навъи аттраксионҳои обӣ васл карда шудааст, ки дар кишвар бори аввал аз Туркия вориди Ҷумҳурии Тоҷикистон гардиданд. ба монанди Space Shuttle, Black Hole, Turbo-Lace, Spaceboat, Rocket, Freefall, Windigo ва Twister. дар ҳақиқат маркази истироҳативу фароғатӣ ва сайёҳии кӯли Душанбе маконест ҷолиб ва фараҳбахш ва муносибу мувофиқ барои истироҳат дар фасли гармоии сол, фасли тобистон. тамошобинони гиромӣ, барномаи шаҳри орзуҳо буд, ки аз кӯли Душанбе ҷойгир дар ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе манзуратон кардем. бовар дорем бо пешниҳоди барнома таъбатонро болида гардонидем. барномаҳои дигари телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ идома дорад. то барномаҳои дигар, хайр, саломату сарбаланд бимонед.